Ассалому алайкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Ҳама каса созен. Имрӯз гап мезанем дар бораи гражданства Российской Федерации. Чӣ хел ҳуҷҷатҳоро тахт карда супоридан дар курай барои гражданства Российской Федерации. Хоҳиш мекунам видеоро то охирша тамошо кунен ва баъди ин ҳами видео шумо аллакай мефаҳмен чӣ хел ҳуҷҷатҳоро пур карда супоридан дар курай. Ва пешаи мавзӯи асосиро сар кардан, кадом нафаре дар канали ма обунае Инстаграм дора, страничкаи Инстаграма алиш кардагиам Ҷавлон Про, ин ҳамиҷа меброя. По-братски дроен подписаться кунен ва дар уҷа ай ҳаррӯза навигариҳои ма шумо метонен бохабар шавен. Хуб, ана ки бин мавзӯра ҷои асосӣ, ҷои ҷигарша гап мезанам, барое ки баъди тамошои ин видео шумо суми беҳуда наметиҳен каздау ва информатсияи даркориро баъди ҳамин видео мегирен. Хуб, чӣ хеле ки медонен, баъди гирифтани РВП шумо як ҳафта вақт дорен. Дар муддати ҳамин як ҳафта бояд шумо равен пропискаи нимсолатона кунен. Дар заграничный паспорт қафошда штамп меояд, штамп мезананд. Хуб, анами асосияе. Хуб, баъди пропискаро кардан шумо загранпаспортона мегирен, рост мерен, перевод мекунен. Баъди перевод кардан шумо рӯи загранпаспортона ҷои РВПша ва ҷои штампи задагӣ пропискаша ксерокопия мекунен, дар тагш мемонен, баъд нотариусда метиҳен заверят мекунад. Як ҳуҷҷат уже тахт шуд аллакай. Хуб, дальше мерем. Баъди перевод заверят кардан як ҳуҷҷатон аллакай тахт шуд, шумо мерен ФМС. Аризара мегирен. 2 экземплярша пур мекунен. Ай ҳама ҷои асосиш бачаҳо чӣ хеле ки дар РВП данниётона пур карден, анаму данниёт точни бояд дар гражданства бошад. Ва як пунктша хато накунен. Бояд лични сбережения бинависен. Ин ҳами ҷоша ӯ бениҳоят ҷиддӣ назорат мекунанд. Баъде ки 2 экземплярша пур ки карден бехато, ӯ ҳам дар болои ҳаму перевод заверят кардагӣ ҳуҷҷатҳо тахт мекунен, аллакай 2 ҳуҷҷат мешавад. дальше мерен. 4 дона сурати 3,5 ба 4,5 цветной сурат мегирен, дар бола ки ҳамин ҳуҷҷатон тахт карда мемонен. Баъд госпрограмматона, яъне ҳамун зелёни книжкатона дар ҷое ки қайд омадагиай ҳамаша ксерокопия мекунен, дар бола ки ҳамун ҳуҷҷатон мемонен, ҳамаи ҳуҷҷатотона як бори дига назорат мекунен ва оригиналоша дар сумкаактон мемонен. Рост мерен ФМС, госпошлинара 3600 меспорен, чекша дар болакш мемонен ва фаромӯш накунен баъди госпошлинара гирифтан ксерокопия кунен, копияша монена, оригиналша хитонда гирен, барое ки баъди гирифтани паспорт и сумои госпошлинара возврат мегирен. Агар претензия кунанд бигӯянд оригиналша биде, ҳеҷ гап надора, оригинала битенша ксерокопия кардагӣ хитона гирен, дальнейше мерен дар Сбербанк, заверит мекунен ва баъди гирифтани паспорт сумора возврат карда гирифта метонен. хуб, талон кати интизор мешен, вақтон омад, ҳамун акошкаи номбар кардагӣ мерен, ҳуҷҷатотона меспорен, уверина гап занен, бе ягон хемандраж, чӣ саволе дод, дар ҳамун саволош чотка ҷавоб тен, бо сари баланд, иншоаллоҳ гражданстватона меспорен ва паспортона мегирен. хуб, дар охир биёен як бор дига такрор карда мегирем. Шояд ягон нафаре гӯш карда, тамошо карда, лек нафаҳмид чӣ ҳуҷҷат спора. баъди гирифтани РВП пропискаи нимсола бояд дар қафои паспортат занӣ. баъд ҳамун паспорта гирифта мерай, перевод мекунӣ, заверит мекунӣ. вақти заверят карданда дар дарунаш бояд копияи ҳамун паспорта ҷои рӯш, ҷои РВПш ва ҷои пропискаш боша. як ҳуҷҷат аллакай тахт шуд. дальше мерай ФМС, 2 экземпляр ариза мегирӣ, хушрӯб пур мекунӣ, бехато мепартоӣ. мерай 3,5 ба 4,5 4 дона сурати цветной мегирӣ. зелёни книжкара копия мекунӣ, ҳамаи ҷоша дар болаки ҳуҷҷатот мемонӣ. госпошлинара мерай 3600 меспорӣ, ба ҳамин фикр мекунам тамом, ҳамаи ҳуҷҷатота тахт мекунию ҳамун рӯзи приём мерай ҳуҷҷатота меспорӣ. агар ҳаракат кунен, фикр мекунам ягон ҷои қиндиш нестай. камтарак бо диққат шидан дар курай, халос. ба ҳамин видеора имрӯз ма ҷамъбаст карданиям. кадом нафаре да маъқул шуд, лайк,
комментария поделиться. Хуб, боз чӣ видео мехоҳем дар канал тамошо кунем? Дар комментария фикротона нависен, ҳатман мо ҷавоб метиҳем ва инстаграма бачаҳо фаромӯш накунем, барое ки Дина саздават кардем ва мехоҳем подписчикои нав ба нава пайдо кунем, то ки зинда бошанд, активни бошанд ва ай ҳаррӯза навигариҳо дар инстаграм бохабар бошанд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен, сиҳат сарбаланд бошен то видеонавории ояндара дар канали Ҷавлон.